ин сол аз сол умратон гузашта истода. Сол аз сол саломатии шумо кам шудан мегирад. Зиндагӣ қимат шудан мегирад сол аз сол. Сол аз сол зиндагӣ бо қимат шудан мегирад. ҳаёти шумо ба капитализация шуда истодааст ё не? Чунки агар ки ҳамин чиз набошад, шумо сол аз сол камбағал шудан мегиред. шумо бояд ки ин гапи мана нағз фаҳмед. чиба мардуми сарватманд сол аз сол бой мешавад, а мардуми камбағал шудан мегирад? чиба ки мардуми сарватманд актив дорад, активаш қимат шуда рафтан мегирад. мардуми камбағал ин чиза намефаҳмад. меҳнати кардаги пули кардагиша хӯрда тӯй карда нес кардан мегирад. баъд сол аз сол ҳаёт дига шуда истодааст. шумо бояд фаҳмед, якумин проблемае ки шумо бояд фаҳмед, ҳаёт рӯза рӯз қимат мешавад. 1000 сомонӣ ба 5 сол пеш аз ин зиндагӣ кардан метавонистед. ҳозир зиндагӣ кардан наметавонед. $200 ба ё $100 ба чизе ки 10 сол пеш харидан метавонистед, ҳозир харидан наметавонед. дуюм проблемае ки шумо бояд фаҳмед, дуюм проблемае, рӯза рӯз мардуми камбағал зиёд шудан мегирад. мардуми одаме ки қарздор аст зиёд шудан мегирад. агар ки шумо намехонед, шумо якта ҳамоно шуда мемонед. як бор шумо гирди дунятона бинед, як бор нисбати 20 сол пеш ҳозир одамо қарздор одам, шумораи одамои қарздору кредит доштагиҳо бисёр шуда ё кам? бисёр шудааст ки кам намешавад. ина аз хотир набуроред. агар ки шумо намехоҳед қатори вобудан, хондантон дар кор. сеюм проблеме ки бояд фаҳмед, одам 8 соат 12 соат 10 соат даромад дорад, 8 10 24 соат расход дорад. фаҳмиданед? вақте ки шумо ҳамин худатон просто ақлатона кор фармед, агар ки одам 10 сомон даромад кунаду 24 сомон расход кунад, разве вай пеш мерад? Вай пешрафт намешавад, ягон вақт пеш намерад. беҳад фаҳмед ки ягона чизе ки 24 соат кор мекунад, ин пула корфармаша ёд гирифтан дар кор. дар кортон бошад ин илмо. фаго ҳаракат кунед. агар ки дар Тоҷикистон бошед, анамин дарс ба бед. Да ман аз худи ҳамин аз Тоҷикистон Германия мерафтам хондан, Япония мерафтам, Америка мерафтам. ман гуҷоҳо толка хондан рафтагӣ нестам. Австралия рафта хонда омадам. чиба ки ман ба дар кор аст ин илмо. беҳад зарур аст илмо. барои ҳамон шумо ба дар кор боша, ҳаракат кардан дар кор. 500 сомонӣ ба шумо меред, ҳозиру соат мегиред, меред костюм мегиред, меред диван мегиред. вақте ки одама мегӯяд ки рафт дарс ба пулти, мегӯяд ин қимат буда. қимат нисбати чӣ қимата? Нисбати камбағалӣ медонӣ чӣ қадр арзона? нисбати умре ту гузаштаи медонӣ чӣ қадар арзона? нисбати тӯе ки ту мекунӣ медонӣ чӣ қадар арзона? нисбати қарзҳоё процентое ки ту дода истоди банк ба
Русия мефаме ки Россия ба боши Русия медонедтон ки тамоми магазинҳои Россия ба ҳастай, аз он рӯ ба ҳастай. Англисӣ хоҳед англисӣ данедтон, вай ба англисиям ҳаст. Ӯзбекистон бам ҳаст. Ӯзбекистон бам ҳамон канали Самод рӯзабони русӣ қати ага нависетон ҳами ҷо ба ҳаст. Яктатон нависед ки ман магазини обув дорам дар Алмато, бо магазини продукти мекушодани ҳастам. Маслиҳати шумо чӣ? Бачам, беанализ кор накунед. Ман ҳозир чизе ки шумо багум, это просто будет мнение. Просто ҳамто як мнение мешавад, я? Фаҳмиданед? Просто як мнение мешавад. Ин вай намешавад. Ин точно барои шумо ёрдамаш мерасе ё намерасе, Худо медонад. Барои ҳамон анализ карда баъд кунед он. Чӣ хел анализ карда? Анализ карда. Ин чӣ гуфте гап? Вақте ки мо Алмато баме, дигар шаҳро баме, аммо ҷое ки бизнес мекушодагӣ ҳастед, аввал маркетинг кунед. Анализ карда бинед ки 1 километр, квадратный километр ба 1 километр есун, 1 километр усун, 1 километр усун. Агар ки ҳамон территория ба набошад, ҳамон бизнес шумо кардани ҳастед, ҳавая кунед. Агар бошад, накунед. Чуба ки кордон пеш намерад, агар бошад. Конкуренсия зиёд. Бевай беҳад зарур ки шумо анализ карда баъд кор кунед. Беанализ кор кардед, бой метед. Беанализ кор кардед, кортон пеш намерад. дар амони Худо бошед, илоҳи садсола шаветон. Ман умедворам ки ҳамаи шумо ақлан як чиз баҳра бурда истодед аз ин суҳбатҳои мо. Камакам бошад, як чиз барои шумо фоидаш мерасад. Хеш табортона хонентон. Барори кор шумо ба мотонда. Та боздид.